ин деҳаи чорводори ноҳияи варзоб аст ки мардуми таҳҷоӣ бештар ин деҳаро муғуло ном мебурданд. Муғуло ном бурдани ин деҳа аз ҷониби сокинони деҳа таърихи аҷиби худро доштааст ки баъдан дар раванди барнома мо бароятон қисса мекунем аз забони худи эшон. Мардуми ин деҳа бештар ба зироаткорӣ, чорвопарварӣ ва дигар корҳои хоҷагӣ майлу рағбат доштанд. ва мо имрӯз ба ин деҳаи зебоманзараи чорводори ноҳияи варзоб омадем бубинем ки мардуми ин деҳа бештар аз чиҳо ва киҳо ифтихор мекунанд. барномаи ифтихор аст. фирдавси хурсандам. рафтем. ин деҳаи чорводори ноҳияи варзоб аст. ин ҷо бо табиати зебо, дарёчаи софи равон ва мардуми зиндадил миёни ба қавле дараи лучоб хеле машҳур аст. муғуло тахаллус гирифтани деҳаи мазкур аз он будааст ки тахминан 300 сол пеш ин ҷо муғулҳо барои чорвопарварӣ омаданд ва баъди чанде боз рафтанд. ин қишлоқ хело таърихи тӯлонӣ ҳам дорад. дар вақташ ҳама ҷо маҳаллаи муғулнишин будааст. аз ҳамин чиз чорводорӣ шуғл мекардем, муғулон будем дар ҳама ҷо. аз ҳамин лиҳоз қишлоқи муғулон дар давраш ном гирифтагӣ будааст. ҳозир қишлоқи чорводор. қишлоқи чорводор ба кадом маъно? аз ҷумла дар давраш ҳамин қишлоқда чорводорӣ хеле ҳам рушд кардагӣ будааст. аз ҷумла аспарварӣ, умуман соҳаи чорводорӣ хеле рушд кардагӣ будааст. ҳозир ҳам соҳаи аспарварӣ хеле ба хеле ҳам дар ин қишлоқ рушд кардагӣ аст. ҳамин тавр ин деҳа тахаллуси муғулоро гирифтааст. номи аслии деҳа чорводор аст ки ба номаш арзанда ҳам ҳаст. қариб дар хонаи ҳамаи сокинони деҳа асп мушоҳида мегардад. баъдан маълум шуд ки мардуми ин деҳа ба аспбозиву аспарварӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. ҳоло ҳозир ҳам мардуми қишлоқ майлашон аз ҷумла ба хеле ба чорводорӣ шуғли зиёд доранд. ин мардум хеле ва хеле ҳам зиёд доранд. аз ҷумла ба аспарварӣ ҳам шуғли зиёд доранд. дар давру замонаш ҳам мардуми ин деҳа то хатлону панҷу бадахшону то ҳамин ҷоҳо ҳамин мардум аз ҷиҳати аспарварӣ хеле номдор буданд. ин деҳа ҳарчанд хурд аст вале беҳтарину бузургтарин инсонҳо ин ҷо зиндагӣ мекунанд. варзишгарони ин ҷо низ каму ғам нестанд. чӣ гунае ки раис гуфт. аз ҷиҳати варзиш ман ҳамчун раиси кумитаи маҳал гуфта метавонам ки футбол, волейбол, аз ҷумла мана мо зал дорем дар ин ҷо, майдончаи варзишӣ дорем. бениҳоят ҷавонон ба ин шуғли мустаҳкам доранд. ҳаррӯза бегоҳо бади кор ҷавонон мана ҳозир футболбозӣ мекунанд, волейболбозӣ мекунанд, гӯштингири зал дорем, гӯштингирӣ мекунанд. бениҳоят шуғли хуб доранд ҳозир. хеле зебо буд вақте субҳгоҳон варзишгарони ин деҳа лаби дарё бо ҳам тамрин мекарданд. мо бояд дар мавриди як варзишгари номдори ин минтақа самбучии тоҷик ҳайдаралии комил сӯҷа омода мекардем. ӯ дар ин ҷо бо дӯстонаш ва чанд шогирди дигараш машқи гӯштини тоҷикӣ мекарданд. хеле зебост. табиат он қадар зебо буд ки ба ман завқи гӯштингирӣ пайдо шуд. ман бо онҳо маслиҳат кардам то як нафарашон бо ман қувваузмоӣ кунад. онҳо ҳайдарро пешниҳод карданд. микрофонаш шикаста боша. мо ба хонаи ҳайдар рафтем. он ҷо моро падари ҳайдар пешвоз гирифт. аҳли хонавода сарҷамъ буданд.
мо сараввал аз хонае ки ҷоизаҳои ҳайдар ҷамъ карда шудаанд дидан кардем. ӯ аз нави варзиши самбо чандин маротиба дар мусобиқаҳои дохил ва хориҷи кишвар иштирок карда ба ҷойҳои намоён сазовор гардидааст. ин ҳама муқаддасҳои заҳматҳои 10-солаи ман мебошад ва ин медал ки соли 2019 ки дар давлати ҳиндистон ки дар шаҳри деҳлӣ баргузор гардида буд чемпионати осиё, ман дар он ҷо сазовори ҷойи сеюм гардидам ва пас он бошад дар давлати ӯзбекистон ки дар шаҳри бухоро баргузор гардида буд, дар он ҷо сазовори ҷойи дуюм гардидам ва дар оянда мехоҳам ки ин ҷоро пур аз медалу ифтихорномаҳо гардонам. аҳли хонавода аз ҳайдар ифтихор мекунанд, махсусан бибии идимоҳ ки ҳайдарро хело дӯст медорад. ман фахр мекунам ки ман биби ҳайдари мисол варзишгар ҳайдари моҳон чанд мамлакатҳо рафта ба сари баланд омад, ба вақти хуш омад, моҳон ҳама хел пешвозгирӣ кардем. ин намефахрӣ? мефахрӣ? ман мефахрам. ман 3 рӯз пешакӣ мебиём ки ҳайдарҷон мебиё, ман пешвоз мегирам, танга мечошам, сараша поандоз мекунам. ин хонаҳо тӯй мешавад, ин ҳайдар омад шуд, ҳамақа пешвози суратгирӣ мекунам. ман мефахрам, мегӯм ки дар осмон фиристодем. соли 2008 дар оилаи бобоазизов комил фоҷиа рӯй дод. писари калонию абубакр ки дар гӯштани ҷудо хеле муваффақ буд, дар кӯҳ пушта ногаҳон аз баландии тақрибан 50 метр ба замин афтод ва маъюб гашт. дигар ӯ наметавонист ба варзиш машғул шавад. ҳамин тавр орзуҳои падар ва худи абубакр барбод рафт. писари калони ман аз сабаби хай яъне қишлоқ хай вай будан тақдиру насиб дошта будай, кам кам дар вақти ҷавониш кӯдакиш дар ҳамин гӯштин варзишта завқ дошт. хай чорабиноие ки пеш наврӯзиҳо мешуд, мерафт хай вай мекард, иштирок мекард. тақдир дошта будай, хай кори фалокат ай баландӣ афтид, дигар ростиш ранги рӯ афтода шудем. қадамҳои аввалини ҳайдари хурдсол ба варзиш маҳз аз рӯи бародараш абубакр буд. баъд ин ҳайдарҷон, умарҷон ба хотири бародараш абубакрҷон ана завқ ки доштанд варзишда, барои бародараш роҳ афтода нашуданд. ман ҳамин ҳайдарҷона, умарҷона ба шаҳри душанбе ба пеши мураббии абдуллоев абдураҳмон ана машқу тамринда мондум. вай аввалин бор маро акам абубакр ки дар риштаи гӯштини зудо ки завқу зиёд дошт, дар ӯро медидам. ҳангоми дидани ман вайро хело завқи маро бештар мекард ва пас он акам ки аз тепа ки афтид, он дигар машқи худро давом дода натавонист ва маро падарам пурсид ва гуфт ки ту бар ҳамин ришта завқ дорӣ? ва ман гуфтам бале. ва падарам маро гирифта ба зери дасти абдуллоев абдураҳмон бурда дар он ҷо машқу тамрин кардам ва то тӯли 10 сол мешавад ки машқу тамрини худро давом дода истодам. ҳайдар аз овони кӯдакӣ худаш завқ дошт ҳамин варзишта, мехост ки варзишта равад тамрин кунад. падараш синфи 3 буд, 9 солагаш бурд аз соли 2010 ба тамрингоҳ ба абдуллоев абдураҳмон супорид. аз ҳамон сол ин ҷониб то ҳозира тамрин мекунад ва мусобиқаҳои калон мерад. ман зид нестам, ман мехоҳам ки ҳайдар ояндаш хуб шавад, варзишгар парчамбардори тоҷикистон шавад.
ҳайдаралии комил чандин маротиба дар мусобиқаҳои дохили кишвар иштирок намудааст, махсусан тобистони соли 2019 ки чемпионати Тоҷикистон оид ба самбо миёни наврасон баргузор гардид. ҳайдаралии комил дар вазни 56 кило иштирок дошт. бо заҳмату талоши зиёд ва бо шикасти ҳамаи ҳарифонаш ғолиби мусобиқа эълон гардид ки ин ғолибият ҳайдарро то ба чемпионати осиё оид ба самбо миёни наврасон бурд. моҳи сентябри соли 2019 чемпионати осиё оид ба самбо дар шаҳри деҳлии ҳиндустон баргузор гардид ки ҳайдаралӣ дар вазни 60 кило иштирок дошт. якум рақиби ман ки аз давлати Непал буд, онро шикаст дода ва дуюм рақиби ман бошад аз давлати Бангладеш буд. онро шикаст дода ва пасон дар давлати Қазоқистон ки дар он шикаст хӯрдам ва боз барои ҷои сеюм ки аз давлати Ҳиндустон буд, онро шикаст дода ва сазовори ҷои сеюм гардидам. пеш аз хориҷи кишвар рафтан ҳайдар бисёр меҳнатҳои зиёд мекунад. варзишгар вақти варзишгар мешуда на яки худаш азоб мекашида, падараш, модараш вақте ки раҳои дур мера хай хавотирам мешӣ, хурсандам мешӣ, бод худоя зора мекунӣ ки соқ саломат баргарда, хай бо дастовардҳо мебиё, бо бениҳоят хурсанд мешам. ҳар боре ки ҳайдарҷон аз мусобиқаҳо ба муассаса бармегардад, мо ҳайдарҷонро ба яъне ки ҷамоатҳои пагоҳи рӯзӣ бароварда онро яъне ки ифтихор мекунем ва кафкӯбӣ мезанем, ба шогирдон мегӯем ки ба мисли ҳайдаралии комил бигзор, шумо ҳам рафта дар дигар мусобиқаҳо иштирок намуда ва дар ҷумҳурӣ ва инчунин берун аз ҷумҳурӣ иштирок намуда обрӯи ҷумҳурӣ ва инчунин обрӯи муассисаи худро яъне ки дучанд зиёд бардоред. ҳар боре ки ҳайдарҷон рафта аз дигар давлатҳо, хусусан имсол ҳайдарҷон рафта дар давлати Ҳиндустон шаҳри деҳлӣ рафта иштирок намуд ва дар он ҷо парчами Тоҷикистон парпарафшон шуд ва мо аз ин фахр кардем ва инчунин ҳангоме ки ҳайдарҷон ба ватан баргашт, мо низ аҳли омӯзгорони ин муассиса чун хурсанд шудем ва парчамҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро гирифта ба пешвози ҳайдарҷон рафтем. соли 2020 низ барои ҳайдар бобарор оғоз гардид. 14 январи соли ҷорӣ дар Узбекистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба самбо баргузор шуд. дастаи наврасони тоҷик ба шаҳри Бухорои Узбекистон сафар намуданд. ҳайдаралӣ низ ҳамчун узви даста сафарбар шуд. мо бо ҳамроҳии ҳамдастагонамон ба 4 нафар дар шаҳри Бухоро давлати Узбекистон сафар намудем. дар он ҷо дар вазни 65 килограмм иштирок намудам ва якум рақиби ман аз давлати Узбекистон ки аз шаҳри Бухоро буд, онро бо ҳисоби 4-0 мағлуб намудам ва дуюм рақиби ман аз давлати Қирғизистон буд ки онро шикаст дода ва сеюм рақиби ман бошад аз шаҳри Самарқанд буд, онро шикаст дода ва вохӯрии финалӣ ки аз давлати Узбекистон аз Бухоро буд, бар он ба ҳисоби 4-2 ба он шикаст хӯрдам ва сазовори ҷои дуюм гардидам ва хушбахтона бо ватани худ баргаштам. деҳаи чорводор дар қатори дигар минтақаҳои Тоҷикистон барои баргузор намудани чорабиниҳои миллии варзишӣ хеле мусоид аст, чунки табиати зебо ва заминҳои ҳамвор барои гузарондани чорабинӣ дорад. аз ин хотир қариб ҳар сол вақти ҷашни наврӯз мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор мешавад. соли 2018 дар ин ҷо маъракаи гӯштингирӣ дар сатҳи олӣ баргузор гардид ки ҳайдар аз худ маҳорати баланди варзишӣ нишон дод. дар деҳаи мо чорабиние ки наврӯзӣ гашт барпо гашт соли 2019 сол. баъди машқе ки ин дар шаҳр тармим мисол машқ мекард, гӯштини самбо машқ мекард. баъд аз он бачаҳои деҳа тарафдорӣ карданд, гуфтанд ай номи деҳаи мо ҳамин ҷавон вай кунанд. 7 рақиби қатъи қувваозмоӣ кард
хулоса 7 нафарро маблуғ кард. халқ ифтихор карданд, хурсандӣ карданд, қарсак заданд. волидайни ҳайдар аз эҳсосоти худ гуфтанд ки чӣ хел замони рақобати ҳайдар онҳо аз ӯ бештар хавотир мешаванд. вақте ки ин мебардорад рақибашро мезанад, худама гум мекунам, меларзам, бо худама гашта ором мекунам. хай ҳарчанд боша майдон ин мехоҳе ки соқ саломат бароя фарзанд ай мардум. آخه به دلم میسوزه، دلم ای میگم و پاک زمان می نوروزی ده گوشتین گرفت من خیلی تماشا کردم خیلی استال بشیده ایوی بس هیچ نمو دلش سوخت دلم جازک بوری سوخت ده انا که بعد زد گوشتین که دیگه زد و انا خیستم خرد زدم ҳайдар ғайр аз оне ки ба варзиш машғул шавад, ҳамчунин дар мактаб яке аз муваффақтарин талабаҳо ба ҳисоб меравад ки дар олимпиадаҳои фаннӣ чандин маротиба иштирок намудааст. муносибати хуби ӯ бо ҳамсабақону устодонаш ҳамеша намунаи ибрат аст. ҳайдарҷоли комил бештар дар олимпиадаи мактабачагон аз фани география бештар иштирок мекунад ва инчунин худ ман низ муаллими география ҳастам. мегӯяд ки муаллимам ба фани география хеле шуғл дорам ва мехоҳам ки ба кадом давлате ки ба мусобиқа сафар кунам ва ба он давлат ман пеш аз ҳама бояд дар бораи он давлат, пойтахти он давлатро, инчунин дар бораи анамун маркази анамун давлат донам, ҳамчун назаравӣ ва баъдан рафта амалӣ онҷоро яъне ки дида намоям. ва инчунин имсол ҳайдарҷони комил аз фани география дар олимпиадаи мактабачагон сазовори ҷои намоёнро ишғол намуда ва баъдан дар ноҳия яъне ки сазовори ҷои ифтихориро яъне ки сазовор гардид. طول 11 سال است که با حیدر تحصیل میکنم. حیدر بسیار انسان خوب است. اون هنگامی که با دیگر دولت ها به مسابقه می رود، هنگامی که مسابقه رو هم خوب گذرانده و اومد، ما با همراهی همسفرانمون به فرودگاه رفته حیدری رو پیشواز میگیریم. یعنی و انسان خوب که هست. من طول 11 سال است با این حیدر همین دوستی و رفیقی دارم. یعنی انسان خوب که هست. از این مورد من با این دوستی میکنم، رفیقی میکنم. او در مکتب با همسفران مناسبت خوب دارد، با معلمان خوب، انسانی خوب است. волидайн ва наздикони ҳайдар ба ӯ орзуҳои зиёд доранд. мо дар боло гуфтем ки ин деҳа ғайр аз оне ки варзишгарони номдор дорад, ҳамчунин аспбозӣ ва асппарварӣ шуғли асосии онҳост. инҷо хонаи аспбозони машҳури ҳамин минтақа аст. ин шахсро амаки султон ном мебаранд. вақте мо вориди ҳавлии онҳо гаштем, касе набуд ғайр аз 2 асп. баъдан худи амаки султон омад. дӯстони азиз, дар деҳае ки чӣ гунае ки гуфтам мардуми таҳҷои инҷоро муғуло ном мебаранд, оилае ҳаст бо номи ҳамидуфо. ин оиларо бештар аз рӯи човандозиву аспдавонию асппарвариашон мешиносанд ва анамин амаки султон ном мебаранд ин нафарро дар деҳа ки идомадиҳандаи ана ҳамон мероси гузаштагони ҳамон авлодашон ҳастанд. ва феълан акнун барои мо шумо зотҳои аспе ки шумо дар ин ҷо мебинед, барои мо шумо маълумот медиҳанд ки асп чӣ хусусият дорад ва барои чӣ бештар ин мардум ба асппарвариву умуман аспдорӣ машғул мешаванд. хуб, чӣ хусусият дорад асп ки шумо ин қадар ба асп завқ доред? фирдавсҷон, агар ин хел агар гав занем, агар аз ҳамин қадимон авлоди мо ҳамин бе асп нагузашта ягон кас. хай мустафидо кардан, баъди ё падарои мо худ раҳматӣ ин кора кардан. ҳозир умуман ки ҳамин хусусияташ ҳамин ки ин акун моли дӯстдоштаи пайғамбари мо ай. касе ки нисбати ҳамин мол ягон беэҳтиётӣ мекунад, умуман ба фикри ман ки ҳамин моли ҳаста ки ҳам суворӣ мекунӣ, ҳам кори хоҷагита мекунӣ. хай замонои пешда ҳама кора ҳамин ҳайвон бо асп мекарданд. ҳозирда бошад барои бозиҳои ҳозира мана бузкашӣ, аславонӣ, мана падромда мешавад, мана шаҳри душанбеда мешавад.
районҳои вайда меша онзобод ҳама ҷода умуман республикада меша ҳамин кор. хуб дӯстони азиз, чӣ гуне ки шумо аллака аз суҳбати амаки султон шоҳид шудед, завқ як чизе аст ки он дар дил то охири ҳаёт боқӣ мемонад. яъне безавқ инсон зиндагӣ карда наметавонад. завқи ин нафарон ҳамин аст ки аспҳо бояд асп дошта бошанд ва ҳамон ғаму ғуссаи худро ба воситаи анами асп бароварда созанд. лаби дарё қариб ҳар рӯз бачаҳои ҳаваскор ҷамъ мешаванд ва бо завқ миёни худ аспбозӣ мекунанд. хусрав низ дар радифи дигар аспбозони деҳаашон 2 то аспи зоти тоҷикӣ дорад ва маънии аспро ӯ ба гунаи худ мефаҳмад. мо аз кӯдакӣ росӣ завқ доштем. аз қадими мардум ҳаме аҷдодои мо бо аспбозӣ ки буданд. ин таърихи чандин сола ки ҳазорсола беш дорад асп. ба ҳамин ки бобо бибимон меҳр доштанд, имрӯз ҳамин давомдиҳандаи меҳри бобо биби мо ҳастем. мақсад ҳамин чиза мо ба худ мо меҳр бастем. аз азал ки тоҷикон бо асп ки машҳур буданд, таърихи чандин ҳазорсола ки дора асп, ба ҳамин хотир мо меҳр дар ҳамин асп бастем. дар раванди суҳбат аз рӯи завқ хостам савори асп шавам ва хусрав як сухани аҷиб гуфт. ҳар вақт аспро аз тарафи рост мешинам, ба хотире ки асп ростқавлиро дӯст медорад. бо дӯсташ ҳамин вақт вафодор ки ҳаст, аз ҳамин хотир. дар чандин мусобиқаҳои варзишӣ иштирок кардем. хусус дар мусобиқаҳои давондан дар байни ҳамин минтақаҳои худмон иштирок меварзем. дар як суннатҳое ки аз қадиму алёни тоҷикӣ аст, яъне бузкашӣ аст, дар он мусобиқаҳо ҳам иштирок меварзем. мутаассифона ки ҳозир ҳаво гарм аст, ба ҳамин хотир мо дар алаф мебандем. пас аз ин баъд миёди ҷав мешавад, дар ҷав мебандем. баъд моҳҳои ба сентябра мебурорем. баъд аспҳое ки буровардем, баъд дар даву тоз, баъд дар мусобиқаҳо мо омода мешавем, тайёрӣ мебинем. хулас мардуми деҳа аз ин чизи каме ки доранд ифтихор мекунанд. хуб дӯстони азиз, мо дар деҳаи чорводори ноҳияи варзоб қарор дорем ва чӣ гуне ки шумо шоҳид гаштед, мардуми ин деҳа аксарияташон ба асп завқу рағбати зиёд доранд ва дар ҳар як хонаи онҳо қариб ки асп дида мешавад. дар баробари ин мардуми ин деҳа ба варзишҳои дигар аз ҷумла ба футбол, гӯштингирӣ, волейбол ва дигар навъҳои варзиш шавқу рағбати зиёд доранд ки барои шумо нишон додем ва мо ифтихор мекунем ки чунин шахсон дар ватани мо зиндагӣ мекунанд ва чунин деҳаҳои зебоманзар дар ватани мо арзи вуҷуд доранд. ин барномаи ифтихор буд. мо аз инҳо ифтихор кардем, аз шумо ифтихор мекунем. то дидори навбатӣ шоду пирӯз бошед.